Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Алҳамдулиллоҳ вассалоту вассалому ало расулиллоҳ. Бародарони азиз ва гиромӣ, аз Худованди бисёр бисёр меҳрубон ва бениҳояти бениҳоят карим ва раҳим хоҳони ӯ ҳастам, ки Худои меҳрубон дар ивази он чизеро ки мерасонам ва дар ивази он чизеро ки шумо пайгирӣ доред ва гӯш меандозед, Худои меҳрубон тавфиқи амал карданша насибмон гардона ва ҳамчунон подошҳову аҷрҳоеро ки дар ин лаҳзаҳо ҳаст, Худои меҳрубон дар номаи аъмоламон нависонда гардонад. Худои меҳрубон исломи азизамонро ҳамеша ҳифз фармояд ва муҳаббати ин динро, муҳаббати ин паямбари нозанинро дар қалбҳои якояки мову шумо ба ҳамешагӣ нигаҳ дорад ва Худои меҳрубон адади мардуми мусалмонро дар рӯи олам боз ҳам зиёд гардонад ва мушкилотҳое ки мардуми мусалмон доранд, Худоё бо фазлу карамут аз болои сари ин мардуми мусалмон мушкилотҳошона дур гардон, рӯзҳои хуб ва рӯзҳои нека насибшон бигардон. Ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки гузаштагони ҳамаи моро раҳмату мағфират гардон, бемориҳомона шифои комил те ва Худои меҳрубон мусофирҳомона, касоне ки имрӯз берун аз ҷумҳурӣ дар мусофиратанд, Худоё сафарҳошона мубораку ба хайр бигардон. Ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд бо ин бисёр неъмати бузургаш, яъне имон, ислом, ҳаёт бар сар бурдана насибмон гардону ва ба ин неъмати бисёр олият боз дунёро падруд гуфтана ҳам насибмон бигардон. Худоё замоне ки вориди хонаи охират, яъне қабрмон шудем, хонаи қабрмонам хонаи роҳат бигардон. Раббана тақаббал минна иннака анта самиул алим ва туб алайна иннака анта таввобур раҳим бирахматика я арҳамар роҳимин. Бародарони азиз ва гиромӣ, чӣ гунае ваъда дода будам ки суолҳое ки бар ман шуд, яке дар бораи тифлҳое ки дар маҳд, дар гаҳвора ба сухан омаданд, онҳо киё ҳастанд ва ҳамчунон дар атрофи душмантарини душманҳо ки ин нафс аст ва ҳамчунон яке аз дардҳои бисёр бад ки кибр ҳаст, аз ман хоҳиш кардан суҳбате дошта бошем. Ман ҳар кадоми инҳоро, бародарони азиз, бо тариқи алоҳида мавзӯъ кардум ва дар гирди ҳар кадоми ин якчанд дақиқаҳое суҳбат мекунам, зеро ки барои худам шунидани он чизеро ки алҳол шумо мешунавед бисёр муҳим медонам, зеро дар ин бисёр дарсҳои бузурге нуҳуфта аст барои касе ки агар хуб бо диққат гӯш андозад. Аз ин лиҳоз ин се тифле ки дар хурдӣ инҳо гӯем ки забон кушоданд ва бо забони гӯё суҳбат карданд, оё мақсад аз ин чӣ буд? Ман барои шумо иншоаллоҳ муфассалан баён мекунам. Алҳолам ки бошад, бародарони азиз ва гиромӣ, агар Аллоҳ ҳамроҳат бошад, бо ту бошад, аз ту розӣ бошад, душмани ту ҳатман шикаст хоҳад хӯрд. Агар Аллоҳ бо ту набошад, аз ту розӣ набошад, душмани ту ба ту пирӯз хоҳад шуд. Агар Аллоҳ аз ту рӯй гардонад, наздиктарини нафарат аз ту рӯй хоҳад гардонид. Агар Аллоҳ бо ту бошад, аз ту рӯй нагардонад, сахттарини душманат бо ту мепайвандад ва дар ту ҳамчу хизматгор боқӣ мемонад. Агар Аллоҳ аз ту розӣ бошад, дар қалби мардум, дар қалби халқ муҳаббати туро ҷой медиҳад ва ҳама туро дӯст медорад. Агар Аллоҳ аз ту розӣ набошад, нафрати туро дар қалби ҳамагон ҷой мекунад. Агар тарси Аллоҳ дар дил дошта бошӣ, Аллоҳ ба ту ҳайбат, виқор ато мекунад. Агар аз Аллоҳ итоат кунӣ, ҳама туро итоат хоҳад кард. Шоир мефармояд: агар ҷумла ҷаҳонам хасм гардад, натарсам чун нигаҳбонам ту бошӣ. Зи шодӣ дар ҳама олам нагунҷам, агар як лаҳза ғамхорам ту бошӣ. Бародарони азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан саъй кунем, талош кунем ки Аллоҳ ҳамроҳи мо ва шумо бошад. Саъй кунем ва талош кунем ки Худоро аз худмон розӣ гардонем. Зеро агар Аллоҳи меҳрубон аз мо розӣ набошад, аз мо рӯй гардонад, вой ба ҳоли мо ва шумо ки дунё ва охирати мо ва шумо ба чӣ табдил меёбад. Худо раҳмат кунад устоди моро, бобои Домулло Шариф мегуфтанд. Устодои ман бисёре, бародарони азиз. Яке аз онҳо бобои Домулло Шариф ба номи Сомеъ Одиназода. Вақте ман наздаш мехондум, бисёр адабиёти бақувват дошт, бисёр илми зиёде ҳам дошт, бисёре аз ҳамин шоирҳову нависандаҳо пешаш меомаданд, аз ӯ бисёри чизҳоро мегирифтанд. Боре мисраҳоеро мегуфт, ман дар ҳол қалама мегирифтаму менависондам. Дар як баёнаш гуфт ки агар хоҳад нигаҳ дорад касеро, чӣ бок аз як ҷаҳон оташ хасеро. Агар баръакси ин гардонад абрӯ, гудозад барги гулро тундӣ бӯ. Бародарони азиз, ҳазрат фармуд ки агар хоҳад нигаҳ дорад касеро, чӣ бок аз як ҷаҳон оташ хасеро. Агар бандаеро ки Аллоҳи меҳрубон ҳифз кунад, пуштибонаш бошад, тамоми агар олам бар алайҳиш хезанд, як сари хасеро инҳо кам карда наметавонанд. Агар баръакси ин гардонад абрӯ, гудозад барги гулро тундӣ бӯ. Ҳазрат худаш баъд маъно мекард, мегуфт ки ин маъное ки ман кардистам аз забони худи ҳамун буд. Гуфт агар ба шарте ки Аллоҳи меҳрубон аз ту рӯй гардонад, ё ту чунон ҳаракатҳову чунон рӯзгузароние дорӣ ки Худованда аз худат хафа кардӣ, малол кардӣ, мегӯяд мисли ҳамине ҳаст ки чӣ хеле ки як гула бӯи худаш пажмурда мекунад, тура ҳам ҳамчунон аз дохили худат, аз наздиктаринҳои худат тура аз байн мебаранд. Ҳама ин қудратҳои Аллоҳи Зулҷалол аст, бародарони азиз. Меоем ба сари суоле ки аз ман карданд. Бародарони азиз ва гиромӣ, дар пеши ман ҳадиси бисёр тӯлоние ки ҳадиси муттафақун алай, яъне ҳам имом Бухорӣ ва ҳам имом Муслим дар китобҳои бигем муътабари худашон ин ҳадисро бо ривояти ҳазрати имом Абу Ҳурайра меоранд ки ан Аби Ҳурайра разияллоҳу ан ани наби саллаллоҳу алайҳи васаллам қол лам ятакаллам фил маҳди илла саласатун. Паямбари нозанин гуфтанд дар гаҳвора ба ҷуз се нафар дигар касе суҳбат кардагӣ нест, дигар касе гӯем забонаш гӯё нашуд. Иса бну Марьям, якум Исо, ҳазрати Исо паямбар фарзанди Марьям. Дигар ва соҳибу Ҷурайҷ, дуюм нафаре ки дар Бани Исроил зиндагӣ мекард, ин ба номи Ҷурайҷ ки як обиде буд ки чӣ ҳодисае гузашт ки он тифл бигем аз туфайли Ҷурайҷ ки вақте туҳматш кардан, он тифл худ баён кард ки ин сухан дар ҳаққи Ҷурайҷ мақсад туҳмат аст ки ман алҳол барои шумо ила равшан мекунам. Сеюм нафаре ки модареро ҳикоя мекунад паямбармон ки вақте пистони модар дар даҳонаш буду ва ҳолати як марди бисёр хуберо, мақсад як мардеро дид бисёр болои аспе савор аст ва бисёр олуфтаву тоза аст. Вақте гуфт худоё маро мисли ҳамун гардон, ин кӯдак мега ҳамон пистони модар аз даҳон партофту гуфт худоё маро мисли ин нагардон. Яъне ин се нафара дар ин ҳадис бародарони азиз мақсад оварданд. Яъне яке аз инҳо гуфтем ҳазрати Исо ки ман алҳол аз Қуръон суханеро ки ҳазрати Исо мегӯяд, якум ҳазрати Исо дар хурдӣ, яъне дар гаҳвора будан, ки шумо медонед ки кӯдак вақте то як сола то якуним сола нашавад забонаш кушода намешавад. Лекин инҳо аз ин кӯдакҳое ки ман алҳол мехонам, аз инҳо гӯем шояд як моҳаву ду моҳае буданд ки дар ин ҳеҷ имкони мақсад суҳбат ё гуфтугӯе надоштанд, вале инҳо ба забон омаданд, инҳо суханҳое гуфтанд ки яке аз онҳо ҳазрати Исо ки шумо метавонед бародарони азиз сураи Марьям оятҳои 28, 29 ва 30 ки аз ин ҳолат хабар метиҳад. Аузу биллаҳи мина шайтони раҷим. Я ухта Ҳорун ма кана абуки имраа савъин ва ма канат уммуки бағия. Вақте ҳазрати Марьям бародарони азиз фарзанда гирифту ба хонашон омад, қавм мега, қавми ҳамон қабила мега ба пеши ҳазрати Марьям омаданд, гуфтанд эй хоҳари Ҳорун, охир падари ту як одами бисёр мақсад обиде буд, модарт ҳам ягон одами бетартибу бемуносиб набуд, ин чӣ шуд ки ту мақсад бешавҳар дар дастат бо тифле омадӣ? И чӣ кори мақсад баде буд ки ту анҷом додӣ? Ҳазрати Марьяма гуфтанд. Ҳазрати Марьям ба Аллоҳ мегӯяд фаашорат илайҳи. Ҳазрати Марьям мегӯяд ишора ба сӯи даҳанаш кардану баъд ба ҳазрати Исо ки дар гаҳвора буд ишора ба ӯ кардан ки аз ӯ пурсем. Яъне бародарони азиз, Он замонҳо ки Худои меҳрубон дар ҳамун давр, дар дини ҳамун замон, ана гӯем ки рӯзаҳои барои гап назадан рӯза гирифтан буд. Яъне то 3 рӯз рӯзае буд ки тамоман гап намезанӣ. Рӯзаи гап назадан, чӣ хеле ки дар худмон рӯза ҳаст, намехӯрӣ, наменӯшӣ ва дигар дигар дигар, дар он замонҳо ҳам барои гап назаданам рӯза буд ки 1 рӯз аст, 2 рӯз аст, 3 рӯз аст рӯза мегирифтанд ки мақсад ҳамон рӯз суҳбат намекунанд. Ҳазрати Марьям ишора кард ки ман рӯзадори аз гуфтанум, зеро таълимоти Аллоҳ ҳамин буд. Баъд ишора кард, гуфт фаашорат илайҳи, ба сӯи Ҳазрати Исо ишора кард. Ҳазрати Исо дар гаҳвора аст. Қолу кайфа нукаллиму ман кана фил маҳди сабия. Ино фаҳмиданд ки Ҳазрати Марьям рӯзадор аст ва гуфтанд бо ин кӯдаке ки дар гаҳвора баста шудааст, бо ин чӣ гуна мо суҳбат мекунем? Яъне ин қудрати охи гӯё нест, ин забонаш кушода нашидааст, ин чӣ хел бо мо суҳбат мекунад? Вақте ин сухана гуфтанд, баъди ин сухана Ҳазрати Исо мега дар гуфтор омад: қола инни Абдуллоҳ атания алкитоба ва ҷаалани набиян. Бародарони азиз, мега вақте ин сухана ки гуфт, қавм ки гуфт бо ин чӣ гуна мо суҳбат кунем, ҳазрат аввалин суханеро ки аз забонаш дар ҳолати гаҳвора буданаш гуфт чӣ будааст? Қола инни Абдуллоҳ ин атания алкитоб, ман бандаи Аллоҳ ҳастам ва Худои меҳрубон бар ман китоб додааст ва маро аз зумраи паямбарон гардонид. Ин якум кӯдаке ки дар гаҳвора гап зад, ин Ҳазрати Исо ки суханаш дар сураи Марьям. Бародарони азиз, шумо метавонед ки аз ин ҷамъ боз маълумот бигиред ки алҳол шунидем ки Ҳазрати Исо чӣ гуфт. Дуюм гуфтем ва соҳибу Ҷурайҷ. Ҷурайҷ бародар, ва кана Ҷурайҷу раҷулан обидан. Паямбармон гуфтесай Ҷурайҷ як марди бисёр бо ибодат буд. Он вақтҳо як савмаа мегуфтанд, яъне ба худаш як ҷое месохту дар унҷа шабу рӯз дар унҷа ибодат мекард. Ин мард аз зумраи мунҳо буд. Фаттахаза савмаатан факана фиҳа фаатату умму ва ҳува юсалли. Вақте мега дар ҳамун савмааш буд, дар ҳамун ҷои ибодаташ буд, ибодат мекард ки ҳамин замон мега модараш омад, модари ҳамин Ҷурайҷ. Ва ҳува юсалли, ӯ намоз мехонд. Фақолат, баъд модар садоша баланд кард, ё Ҷурайҷ, файрод кард, э Ҷурайҷ гуфт. Фақола я рабби умми ва салоти. Фаақбала ала салоти фансарафат. Баъд модари фарёд кард, Ҷурайҷ, Ҷурайҷ, Ҷурайҷ. Ҷурайҷ дар даруни намоз буда, бо дилаш гуфт, Худовандо, модар ма ҷавоб бугум, намоз ма бихонум, модар ма ҷавоб бугум, намоз бихонум. Гуфта дар дилаш шуд, вале намоза интихоб карду, вале бар модараш ҷавоб нагардонид. Модараш рафт. Фаламма кана мин алғад ататҳу ва ҳува юсалли. Бо пагоҳ мега модараш бо омад. Омад ки боз ин фарзанд дар намозай. Бинед, ин аку фардо ҳаст. Боз гуфт, бо фарёд зад, Ҷурайҷ. Боз ҳазрат Ҷурайҷ мега ҳамин сухана гуфт, Худоё, намоза хонум, модар ма ҷавоб бугум. Хоб, ин ҳолат мегад модар рафт. Баъд аз он мегад модар рӯзи дигар омад, боз ҳамин ҳолат такрор шид. Баъдан дигар модараш вақте ки ҷавоб аз Ҷурайҷ ки намегирифт, баъд гуфт Аллоҳумма ла тумитҳу ҳатта янзура ила вуҷуҳил мумисот. Модар баъд дуои бадш кард. Ҳаку модарда гоҳ вақт модарҳо ҳастанд, ки дар ҳолатҳои мисол яке хашм меянд, ғазаб меянд, дуо мекунанд. Аку мо мақсадмон ин аст, ки модарҳо бояд фарзандое ки мисол пойбанди намоз бошанд, фарзандоне ки дар ибодат бошанд, бояд ин дуоро дар ҳақшон накунанд. Хайр ки ин ҳолат мешавад, ин таърих аст, ин кор шудааст, ки паямбари нозанин ҳикоя дорад. Мега баъд гуфт худоё, гуфт ҷони ҳами Ҷурайҷа наги. Аку модар хафа шид охи, ба хотире ки ҷавобш надод, яъне доим меомид дар даруни намозай. Шояд ягон коре дошт, мақсад дигар корш анҷом наёфт. Гуфт худоё, то ҳами агар фарзанди ман дар ягон, яъне зани номаҳрам агар нигоҳ накунад, медонист ки бачаш бисёр одами бо тақво аст, рӯи занҳои мақсад бегонаро нигаҳ намекунад, ҳеҷ гоҳ дастдарозӣ ба ин корҳо надорад. Гуфт худоё, то агар ҳамира мубталои ҳами кори ҳаром накунӣ, ҷонша нагӣ. Дуош кард. Баъд аз он бародарони азиз, фатазокара бану Исроил Ҷурайҷан ва ибодатаҳу ва кана имраатун бағиюн ютамассалу биҳусниҳо фақолат ин шиътум. Агар инҷода баъд бародарон, аку ман вақти зиёд нагирам, ҳама ин ҳадисам қариб 2 варақ аст, нахонум. Мегӯяд вақте ки бисёр ҳазрати Ҷурайҷ ки пой ба ибодат дошту маъруфиятш мега ҳамаро ки дига фаро гирифт, албатта душманон дар пайш афтиданд, гуфтанд ира мақсад и хел намешавад. Дар ҳар як замон бародарои азиз, ҳар нафаре ки бибинем ки як илм дорад, обрӯ дорад, иззат дорад, дар пайш бо мисол бадбиниҳову хусуматҳои зиёд аст. Баъдан дар ҳамон замон як зани бисёр соҳибҷамоле буд, мега барои Ҷурайҷа бадном кардан, барои Ҷурайҷа обрӯша аз байн бурдан, ки ин хеле гуноҳи сахте ҳаст бародарони азиз, мегӯяд роҳҳо ҷустанд ва ҳамин зана мега ба пеши Ҷурайҷ равон карданд. Вақте назди Ҷурайҷ омад ва аз назди Ҷурайҷ берун шуд, гуфт ростӣ, гуфт ҳарчанде ки ҳаракат кардум, ҳарчанде ки худма урён кардум, наздаш мақсад рақсҳо кардум, то ки ӯра мақсад иштиҳои ӯра мисол кушода кунум, майли ӯра ба сӯи худум ҷалб кунум, вале нашуд, имкон нашуд. Ҷурайҷ мақсад бисёр шахси бо тақвост, ира мақсад дар ин ҳолат овардан ҳеҷ имкон надорад. Баъдан бародарони азиз ва гиромӣ гуфтанд модоме ки ин набошад, рав гуфтанд ин зана гуфтанд бо ягон марди дигаре мақсад ҳамхоба бикун, вақте ки ҳамл дар шикамат ки пайдо шуд, тӯҳмат мезанем ки ин мақсад таваллуд ки кардӣ, мегӯем ҳамин фарзанд ай Ҷурайҷай, ту ҳаминро ба гарданаш бор кун, ту тӯҳматш кун. Мега ин корам шуд. Вақте ки ин зан таваллуд кард аз ҳаром ва пурсиданаш ин аз ки аст, гуфт ҳува мин Ҷурайҷ, и аз Ҷурайҷ аст. Гуфт ба ман наздикӣ кард ва ҳамин фарзанд таваллуд шид. Фаатавҳу, омаданд баъд ҳамон қавме ки яку душманои Ҷурайҷ буданд, бадбинҳои Ҷурайҷ буданд, омадану ва савмааша бародари азиз худша зарбу лат карданд ва ҳамон ҷое ки ибодат мекард вая мақсад чаппа карданд. Ана ва ҷаалу язрибунаҳу, мезаданаш ки ту ин кора кардӣ. Фақола ма шаънукум, баъд гуфтанд чаро, чаро ин ҷои ибодати маро чаппа кардин, чаро мақсад мара ин қадар зарб мекунен, ин қадар мақсад азият метен, ин баҳри чи аст? Қолу занайта биҳадал бағӣ фаваладат минка, гуфт зеро ки ту бо ин зан зино кардӣ ва ин зан фарзанде ба дунё овардааст. Ту мақсад дигар вақте ки даст ба ин кор задай, ту чӣ мисол аз худат шайх метарошиву, чӣ аз худат суфӣ метарошиву, чӣ аз худат мақсад олим метарошӣ, туро мақсад садқаи интарӣ обрӯи иззат куна гуфта Яъне агарчанде ки ин кор пештар аллакай матраҳ шудагӣ буд, дар ҳаққи як туҳмат буд. Хулас ҳамчунонш карданд. Қола айна саби, баъд Ҷурайҷ гуфт ки ҳамон тифлера ки ҳамин зан ба дунё овардааст, дар куҷое он тифл? Фаҷоу биҳи, овардан, баъд тифл овардан. Хе тифли оли якмоҳа ношуда дар гӯем латта печондагӣ пеши ҳазрати Ҷурайҷ оварданаш. Даъуни ҳатта усалли фасалла, гуфтан биёринш пеши ман, оварданаш. Хез ҳазрати Ҷурайҷ ду рукат намоз хон, бародарони азизу. Фаламмо инсарафа, вақте ки ай намоз аз намоз ки берун шид, фатаана фи батни, баъд мега дастша дар болои ҳамун шикамби дар болои ҳамун шикам гузошту дар ана ба мақсад агар гирем дар яъне як зарбе мега зад ва қола я ғулом, баъд мега ба тарафи ҳамун кӯдак гашту гуфт ки эй кӯдак, гуфт эй бача, гуфт ман аббука, падарат ке? Гуфт ту аз кӣ мақсад ба дунё омадӣ? Қола фулону роӣ, гуфт фалонӣ чӯпон ҳаст, номша гирифт. Мега як чӯпоне будааст дар ҳамон атроф зиндагӣ мекардааст, як бигем подабоне, мега номи ҳамонро гирифт. Гуфт ки ҳамон фалонӣ, гуфт падари манай, гуфт ман аз ҷониби ҳамон, гуфт ба дунё омадам. Бародарои азиз, вақте ки ин сухана ки ин кӯдак дар ҳамон овони кӯдакиш гуфт, ҳама ва ҳама мега дигар якбора мега дастҳоро бардоштанд, ларза дар андомшон пайдо шид ва хостанд ки ҳамон ҷои ибодатгоҳи Ҷурайҷа аз тилло созанд. Дигар гуфт хоҳиш мекунам ҳамон тарзе ки ҳамун бино буд, ҳамун бинома бисозен. Ҳамун биноша сохтану Ҷурайҷ ибодатша давом додан гирифт. Ин дуюм нафаре буд, бародарони азиз, аз кӯдаконе ки хоб ба сухан омаданд. Сеюм гуфтем паямбармон ҳикоя кард ки зане гуфт ва байна сабиюн ярзау фи уммиҳи, як фарзанде мегӯяд даҳанаш дар пистони модараш буд, мега ва гузашт, мега модараш ба пеши як раҷулун рокибун ала добатин, ба пеши як марде гузашт ки ӯ мард савораи дар асп буд, лекин бисёр ба мисол либосҳои фохираву бисёр либосҳои зебову ва модар бисёр ҳавасш омад ки мақсад ин мардак ба ин мақому манзалат расидааст. Дарҳол мегӯяд вақте ӯро дид, модар дуо кард, гуфт аллоҳумма ҷаал ибни мисла ҳаза, гуфт худоё фарзанди маро мисли ҳамин бигардон, яъне соҳиби ҳамин дастгоҳу дукону соҳиби ин кату куту соҳиби ин қаду қомату соҳиби ин шароитш кун. Мега фатарака садия, мега ин кӯдак дарҳол мега пистонаи даҳанш партофту ва ақбала илайҳи ва мега фаназара илайҳи фақола аллоҳума ла таҷални мисла, мега гуфт ки худовандо, гуфт асло маро мисли ин нагардон. Баъд аз он мега боз дар роҳ мега модар ҳаракат кард, рафт ба ҷое расид, мегӯяд ки ана биҷориятин, як ғуломера ва ҳум язрибунаҳо, як ғуломера дид ки задестанаш. Хоб ва яқулуна заннайта сарақт, ана заннайти сарақти, ту зино кардай, ту дуздӣ кардай. Мега вақте ки ҳоли ира дид ки бисёр аҳволаш бадай, яъне дар ҳолати мазлумият қарор дорад, ин модар дид. Баъд аз он чӣ гуфт? Гуфт ки аллоҳума ла таҷал ибни мислаҳо, худоё фарзанди мара ранги ин нагардон, яъне ин азобу азияте ки ин бечораро метиҳанд, худоё фарзанди мара ба ин ҳолат наёр. Мега боз ҳаминҷа кӯдак мега ҳамун пистонаи даҳанш раҳо карду гуфт худоё мара мисли ҳамин бигардон. Шориҳои ҳадис мегӯянд барои чӣ дар аввал гуфт мисли вай нагардон? Гуфт зеро вай золим буд, вай одаме ки бо тамоми шароиту имконият буд ки модар ҳаваси ӯра хӯрд, вай золим буд, лекин модар намедонист ки ин золим аст. Ин фарзанд мега ба забон омаду Гуфт худоё мара мисли ин нагардон. Яъне ҳеҷ гоҳ ман безорам аз ҳамон нафаре ки хоб аз дасташ ҳазорҳо одамҳо зулм бибинанд. Вале ин нафаре ки на зино карда буд, на дуздӣ карда буд, ки ин туҳмат зада буд, як одами мазлум буд ки дар пеши худо ин бисёр мартаба ва мақом дорад, ин кӯдак гуфт худоё мара мисли ҳамин бигардон. Ин матни ҳадисе ҳаст бародарони азиз ки имом Бухорию имом Муслим оварданд. Инҷа ман боз аз дигар китобҳо нигоҳ кардам, мисли аз ҳазрати Абдулло ибни Аббос ҳадиси дигаре ҳам меорад ки дар Аҳмад дар Муснадаш меорад, Табаронию ибни Ҳиббону Ҳоким аз ҳазрати Абдулло ибни Аббос меоранд ки аз паямбармон мефармояд, мегӯяд такаллама арбаату сиғор, мегӯяд се кас не, балки чор кӯдак мегӯяд дар кӯдакӣ мегӯяд, яъне забони гӯё доштанд. Исо ибну Марьям, якумаш ҳазрати Исо ибни Марьям аст мегӯяд, дуюм ва соҳибу Ҷурайҷ, дуюмаш Ҷурайҷе ки ман барои шумо суҳбатша кардам, сеюм ва шоҳиду Юсуф, сеюмаш мегӯяд кӯдаке ки ҳазрати Юсуфа бо Зулайхо туҳмат карда буданд, ҳамун кӯдаке ки мақсад дар шоҳидӣ дод ки ин корҳо мақсад дар ҳаққи ҳазрати Юсуф туҳматанд. Ва ибну Мошитати ибнати Фиръавн, чорум нафареро ки ҳазрати Аббос овардааст, ана ин ки аст мега, ин мегӯяд фарзанди ҳамон зане ки дар кошонаи ҳусни Фиръавн кор мекард, ки гӯем духтари Фиръавна ҳамеша мӯи сару сиккаву сурати ҳамонро хуб мекарду тайёр мекард. Ана фарзанди ҳамон мақсад дар тифлияш суҳбат кардагиаст. Мақсад аз ин кошонаи ҳусни Фиръавн да зане ки кор мекард, мега боре мега ҳамун шона вақте ки духтари Фиръавна сарша шона мекард, шонаи дасташ афтид. Мега хам шиду бисмилло гуфту шонаро бардошт. Баъд гуфт чӣ гуфтӣ? Гу гуфтум ба номи Аллоҳ. Гуфт мақсадат парвардигорат ё Аллоҳ падари манай? Гуфт не, Аллоҳеро ки ман ёд мекунам, вай ҳам парвардигори падари ту аст, ҳам аз ман. Гуфт ҳаминро ту дар пеши падари ман гуфта метонӣ? Зеро ки Фиръавн даъвои худоӣ дошт бародаро. Вай мегӯ ана раббукумул аъло, ман худои бузург ҳастам. Аз ин лиҳоз мега вақте ки пеш Фиръавн бурдануш, гуфт ки оё ҳамин сухана гуфтӣ? Гуфт бале гуфтам. Гуфт чаро ин сухана гуфтӣ? Гуфт охир худои ту ва худои ман он худое аст ки ӯ бемисл аст ва бемонанд аст. Фиръавн гуфт аз ҳамин қавлат намегардӣ? Гуфт не, намегардам. Мегӯяд обҳои ҷӯш овардан дар дегҳои калону тамоми авлоди ҳамин зана мегӯяд якта якта мегӯяд дар пешаш чӣ кор мекарданд? Мепартофтанд. Вақте мепартофтанд, зан дар ҳамон эътиқоду ақидааш бародарои азиз боқӣ буд. Ахиран мега баъд ҳамон навбати ҳамон кӯдаке дар дасташ омад, кӯдакаке ки дар дасташ буд, гуфтанд кӯдакам бигирен дасташ, партоен дар оби гарм. Мега вақте ки ин кӯдака ай дасташ мегирифтанд, кӯдак мега тарафи модар гуфт, модар гуфт ту дар ҳамин эътиқодат боқӣ бимон. Яъне ин эътиқодеро ки ту дорӣ, ин суханеро ки ту дорӣ, ин ҳақ аст модар. Бигузор мақсад тура марам дар оби гарм партояд, вале аз ин эътиқодат нагард. Ибни Аббос мегӯяд чорум нафаре ки дар хурдиш суҳбат кардагиаст, ана ҳамин духтари нафаре ҳаст ки дар кошонаи ҳусни гӯем ки Фиръавн кор мекард. Ҳатто ин ҳадис бародарони азиз аз Суҳайби Румиам дар ҳамин боб дар имом Муслим меораш. Дар баъзе ҳадисҳо ҳадиси 2299 аст, дар баъзе китобҳо 3005. Дар он ҷо меорад ки вақте паямбармон ҳамроҳи Ҷабраил шаби меъроҷ да вақте ки назди Аллоҳ даъват шид, Дар унҷа мега як бӯи хуш мега ба машомшон расид. Мега ҳазрат Ҷабраил гуфт, ки ин ҳамон бӯи хуше ҳаст, ки мақсад бӯи хуши ҳамон фарзанди нафаре, ки дар кошонаи ҳусни Фиръавн кор мекард. Ана ҳамин, гуфт, бӯи хуши ҳамон устухонҳое, ки мақсад аз онҳо ҷамъ карда буданд, ки хоҳиши модар ҳамин буд, ки майлаш ҳамаи мо партофта шем, вале устухонҳои мо ҳама як ҷо ҷамъ шавад. Гуфт, ин ҳамон устухонҳое ҳаст, ки аз бӯи хуши ӯ тамоми ҳамин фазоро мақсад ҳамаро фаро гирифтагӣ аст. Ин мақсад ба ривояти ҳазрати Абдулло ибни Аббос аст. Ҳатто дар ҳазрати имом Байҳақӣ ҳам ин ҳадиса овардагӣ аст ва дар баъзе, мисол гӯем, ҳадисҳои дигар маҷмӯъ ҳафт нафар меоранд, мегӯянд, то ҳафт нафара. Инҷа ҳатто нафаре ҳаст, ҳазрати Яҳёро меоранд, бачаи ҳазрати Закариёро меоранд. Дигар нафаре ҳаст, ки мегӯяд, дар қиссаи асҳоби ухдуд, оли дар сураи Буруҷ. Бародарои азиз, агар сураи Буруҷа мо шумо нигаҳ кунем, сабаби нузули мега ҳами ана сабаби нузули мега ҳами сураи Буруҷ мега ана ҳамин дар боби ҳами асҳоби ухдуд, ки ин як подшоҳе буд ба номи Зуръа ибни Таббон, ки бисёр, Ибни Касир мега, як одами мушрик буд. Баъд мега қабилаи Наҷрон дар Яман вақте ки мега ба дини насроният мега имон овардан, ки ададшона соҳиби тафсири Анворулқуръон 70 000 мега, вақте ин подшоҳ мега наздшон омад, Зуръа лаънатуллоҳи алай, вақте пешон омад, гуфт, ки ё, гуфт, аз ҳамин эътиқодтон мегарден, ёне ранги мо мушрик мешен, кофир мешен, ё ин ки, гуфт, ҳамун ухдудуш заминҳоро кандан, бародарони азизу, дар дохилаш оташ андохтану гуфтан, ҳамин ҷа якояк ҳар кадоми шумо мақсад дар ҳамин ҷа партофта мешин. Ва ҳамчунонам шуд, онҳо мақсад аз эътиқодшон нагаштанд, якояки онҳо ҳам дар ҳамин оташ партофта шиданд ва яке аз кӯдакҳое, ки дар дасти модаре буд, ваям дар ҳамин ҷа мега модарша дилбардорӣ кард, ки модар, мақсад ҳеҷ гоҳ аз эътиқодат нагард, бигзор дар ҳамин гудол, дар ҳамин оташ сӯхта шавем, вале бо ҳамин эътиқоди дурусту саҳимон назди Парвардигор моравем. Ира ҳам дар китобҳо, бародарои азиз, мақсад ин ҳадиса ҳам, ҳамин асҳоби ухдуда ҳам имом Муслим дар ҳамун ҳадисое, ки рақамоша барои шумо гуфтум, дар инҷа овардааст. Хулас, бародаро, дар ин сетае, ки дар ибтидо гуфтум, дар санадҳои инҳо ягон шубҳаву шакке нест, магар дар ин чор нафаре, ки ғайри ин ёдовар шудум, дар санадошон баъзе иллатҳо ҳаст, вале барои маълумот пайдо кардани шумо ман инҳоро баён кардам. Аллоҳи меҳрубон шуморо умри дароз бутад, имони комилтон тиҳад. Вале, бародарони азиз, ман барои чӣ ин мавзӯъро барои шумо баён кардум? Барои чӣ ира ман мақсад алоҳида гардонидум? Барои чӣ ки, мисол, ин кӯдакҳо ана ба забон омаданд, забони гӯё пайдо карданд ва дидем, ки ба чӣ чизҳои мақсад инҳо шаҳодат доданд? Ман дар зери инҳо, бародарони азиз, бузургии Аллоҳро мебинам. Яъне инҷода қудрати Аллоҳ ҳаст, ки оли бинем, бародарони азиз ва гиромӣ, дар чандин ҷойҳои Қуръон аз бузургиҳои Худои меҳрубон ман барои шумо гӯём. Бинен, дар бораи ана ояти 259, ояти 259 аз сураи Бақара: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. Бузургии Худоро бинед дар инҷа, бародарони азиз, ки мега гап дар сари ҳазрати Узайр, инам яке аз пайғамбарҳои Бани Исроил буд. Мега вақте ки ба пеши як қаря, ба пеши як қишлоқе мегзарад, ки ай дасти подшоҳи ҳамон замон Бухту Наср вайрон шудагӣ буд, яъне чаппагардон шудагӣ буд, мардумаш дар зериш мондагӣ буданд. Вақте ҳазрати Узайр мега аз инҷа гузашт, баъд чӣ кор кард? Мегӯяд, Қол анна юҳи ҳадиҳи Аллоҳу баъда мавтиҳо. Мегӯяд, дар зеҳнаш мегузашт, ки ин деҳара Худои меҳрубон кай аку аз сари нав обод мекунаву ё кай ин одамое, ки дар зери ин иморатҳо кушта шиданд, нобуд шиданд, инҳо кай мақсад хулас аз инҷа бардошта мешаванд, ё чӣ гуна Худои меҳрубон бо инҳоро мақсад аз ин ҳолат зинда мегардонад. Мега, вақте ки ин дар, мегӯяд, хаёли ҳазрати Узайр гузашт, бародарои азиз, фааматаҳу Ллоҳ миата ом. Мега, Худои меҳрубон ҷони ҳазрати Узайра гирифту, бибин, 100 сол ҳазрати Узайр мақсад дар ҳоли ҳалокат буд. Аллакай Худо ҷонша гирифт, 100 сол. Сумма баасаҳу. Баъд аз оне ки 100 сол аз мурданаш гузашт, баъд аз он, мегӯяд, Аллоҳ, мегӯяд, ҷона дуюмбора дар ҳазрати Узайр, мегӯяд, дохил кард. Қола кам лабиста. Баъд, мега, пурсидаш: «Узайр, чанд сол буд ту дар ҳаминҷа хоб будӣ?» Қола лабисту явман ав баъза явм. Гӯ, як рӯз ё як рӯз ё ним рӯз. Зеро ки, мега, Худованд ҷони Узайра аввали рӯзда ки гирифта буд, инҷа ки ҷонша дар охири рӯз мақсад ки Аллоҳ дод, дид, ки офтоб ба нишастанай, дар зеҳнаш ҳамон буд, ки мақсад ман аввали рӯз баромадам, аллакай бегоҳ шид. Гуфт, як рӯз ё ним рӯз. Қола лабиста явман ав баъза. Қола бал лабиста миата ом. Худо гуфт: «Не, гу, Узайр, ту 100 сол будӣ, ки дар ҳамин ҷа ҷону дар баданат набуд. Ту яъне 100 сол дар ҳамин ҷа афтода будӣ, 100 сол дар ҳамин ҷа хоб будӣ». Бародарои азиз, қудратҳои Аллоҳи меҳрубона бин. Фанзур ила таомик ва шаробик. Баъд ҳамроҳаш таом дошту шароб, меган, ангур дошт, анҷир дошт, ҳамроҳаш буд, меган. Баъд гуфтуш, ки Аллоҳи меҳрубон, ки ку нигоҳ ку анҷиртаву ангурта, лам ятасанна. Дар ҳамин 100 сол ягон тағйирот дар ҳамино шуда? Яъне айнан ҳамоне ки овардӣ, ҳамун шакл, ҳамун мазза, ҳамун ранг, бародарои азиз, дар ҷош истодагӣ аст. Ванзур ила ҳиморик ва линаҷъалака аятан линнос. Баъд гуфт, харта нигаҳ. Харш, бародарои азиз, бо хар, харе дошт. Харш, мегӯяд, тамомани тамоман, мегӯяд, яъне ба устухон табдил шидагӣ буд, яъне гӯшту пӯсту дигар ҳичи аз хар мондагӣ набуд. Баъд гуфт: ванзур ила лизом кайфа нуншизуҳо сумма наксуҳо лаҳман. Баъд, мега, вақте гуфт, нигоҳ кард, ба хар нигаҳ кард, вақте нигаҳ кард, мега, устухонҳо инш ба инш пайваст мешид. Баъд аз он, бародарони азиз, мега, дидем, ки гӯштҳош, мега, омад, дидем, ки мақсад ҳар як узв, ҳар як узв пайваст шидан мегирифт. Баъд аз он фаламма табайяна лаҳу қола аъламу анна Аллоҳа ала кулли шайин қадир. Баъд аз он, мега, ҳазрати Узайр он хаёлу фикре, ки дар ибтидо дар сараш гузашт, бародарои азиз, чӣ гуфт? Гуфт: «Чӣ бузурге ҳасти, Парвардигори ман, э Худои тавоно, мақсад ту чӣ қудратҳое дорӣ». Дар давоми ҳамин, бародарои азиз, ояти 260 ҳазрати Иброҳим мега: ва из қола Иброҳиму рабби арини кайфа туҳил мавто. Мега, Иброҳим Аллоҳра гуфт: «Худоё, ҳамин мурдара ту чӣ хеле зинда мекунӣ?» Ҳазрат мақсад аку яқин доштанд, бовар доштанд, вале мехостанд бо айнуляқин, бо чашмшон бубинанд. Хоб, ту қола аввалам туъмин, қола бала валакин лиятмаинна қалби. Гуфт: «Чӣ мақсад, ба қудрати ман оё бовар надорӣ?» Гуфт: «Бовар дорам, Аллоҳи меҳрубон, ман ба қудрати ту таслимам, валекин бо ба ҳар ҳол мехоҳам, ки қалбам ором бигирам». Қола фахуз арбаата мин аттайр. Худо гуфтш: «Барои ҳамин чорта паррандаро бигир». Ҳоли Ибни Касир мега, ки чор парранда: яктиш товус буд, мега, яктиш, мега, каргас буд, яктиш, мега, қароғ буд, яктиш хурӯз буд. Чорта паррандаҳои арараша, мега, гирифт. Фасурҳуна илайк. Гуфт: «Аку биканшон, яъне ҳамаша гарданоша заб кун». Заб кард, қанатошона бикан, пӯстошона бикан. Гуфт: «Бигир аку». Фасурҳуна илайк, мақсад аз бигем тариқи мясорубка бигзароншон. Тика тика ку, майда арараш ку, гуфт. فصرهن ثم جعل على كل جبل منهن جزءا. Баъд тафсирҳо мега, дар ҳафт пораи кӯҳ, мақсад, мушт мушт гӯштҳои ҳамеро бурда, мақсад, ҳазрат гузошт. ثم ادعهن. Баъд аз он гуфт, фарёдшон ку, бугӯ, ба изни Парвардигор зинда шавед. Мега, ҳазрати Иброҳим фарёд зад. يأتينك سعيا. Ҳамашон, мега, дар осмон хестан, бародарони азизу, бо якдигар ҳар ки дар пӯсти худашу гӯшти худаш дохил мешуду, бо асли аввалаш, мега, ҳар кадоми онҳо баргаштанд. واعلم أن الله عزيز حكيم. Бибинем, бародарони азиз, ҳазрати Иброҳим гуфт: «Худовандо, ту чӣ бузургӣ, чӣ қудратҳое дорӣ!» Бародарои азиз, ман ба ин хотир мегӯм, ки Аллоҳ бисёр зоти тавоно аст, бисёр зоти бузург аст. Ҳамеша аз Аллоҳи меҳрубон итоат кунем, ҳамеша аз Худои меҳрубон битарсем, ки Худои меҳрубон ба ҳама чиз қодир аст. Агар Аллоҳ шавад аз банда розӣ, ба ӯ ёр аст истиқболу мозӣ. Шавад, ай бандагар, Аллоҳ ба озор, ҳама дар ҳарду олам аз ту безор. Худованд хотимамонро ба хайр кунад, имонҳои ҳамаи мо шуморо бо саломат нигаҳ дорад. Ва ҳамчунон қудратҳои илоҳӣ бениҳоят зиёд асту, вале ба ҳар ҳолам бошад, ман фикр мекунам, ки барои гӯшкунанда, худо хоҳад, ин инаш кифоят мекунад. Салому алайкум ва раҳматулло. Бародарони азиз ва гиромӣ, чӣ гунае ки ман дар саволу ҷавоби пештарам барои шумо гуфта гузашта будум, боз ҳам, бародари азиз, таъкид мекунам, ки ё ки аз шумо хоҳиш мекунам, барои дастгирии ҳамин шабакаи Нур ТВ, ки бисёр ана алҳол дидестем, ки чӣ қадар ҳаракатҳо зиёд аст, чӣ қадар сайъу талош зиёд аст, то, мақсад, бисёре аз суолҳои шумо ҷавоб ёбад ва гӯем, ба бисёре аз ҳадисҳову оятҳое, ки иншоаллоҳ дар минбаъд, худо хоҳад, бо ба самъи шумо мерасад, агар Аллоҳи меҳрубон аз аҷал ақиб монем, агар Худои меҳрубон ягон офату бо ягон мушкилоте агар пеш наояд, вале бо ин шабака, бародарони азиз ва гиромӣ, мо, худо хоҳад, якҷоя ҳастем. Ман аз тариқи ҳамин, худо хоҳад, барномаҳои худма доим ба самъи шумо мерасонам. Фақат ва фақат ба дастгирии шумо, ба овоз додани шумо, албатта, инҳо эҳтиёҷ доранд, то ки бо мақсад ин фарогиртар шаваду ва ин боз барои инҳо бо мақсад расонидани ин суҳбатҳо осонтар шаваду. Ва худои агар аз Худои меҳрубон мо хоҳони ҳастем, ки боз инкишоф ёбаду то мардум, бародарои азиз, аз ин манфиат бурда тавонад. Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад.